ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар студия бо шумо Меҳнисат Амулоева ва коргардон Исмоилҷон Холов. масъалаҳои мухталифи шаҳру шаҳрдорӣ дар ҷаласаи навбатии ҳафтаинаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом ин мавзӯъро пурра месозад. Малиси навбати ҳафтаинаи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода баргузор шуда, дар он масъалаҳои зиёд мавриди муҳокима ва вазифагузорӣ қарор гирифтанд. дар ҷаласа нахуст таҳиyaи нақши генерали шаҳр ва дар он пешбинӣ намудани бозори нав мавриди муҳокима қарор гирифт. баъдан Абдухолиқ Холиқзода иродаҳои хешро оиди ироя наштудани қонуни ҷумҳурии Tojikiston дар бораи танзими анъана ва ҷашни маросимҳои миллӣ бо мисоли мушаххас аз як чорабинӣ баён дошт. масъалаи сарфии оби нӯшокӣ, гузоштани ҳисобкунакҳо аз масъалаи дигari ҳафтавор буд ки он муҳокима шуда масъулон барои ислоҳи камбудиҳо вазифадор шуданд. дар малис вазъи омодагӣ ба мавсими терамоҳи зимистони солҳои 2021-2022 муҳокима шуда роҳбарияти соҳаҳои маорифу тандурустӣ барои ҳарчи зудтар захира намудани ангишт вазифадор гардиданд. бунёди мактабу синфхонаи иловагӣ бо назардошти сол аз сол зиёд шудани шумори хонандагон чун мушкили ин соҳа арзёбӣ шуда барои исботи фикр таъкид гардид ки танҳо тӯли як соли хониш 3000 нафар мактабро хатм кардаву бештар аз 8000 нафар ба синфи якум омаданд. дурнамои соҳаи кишоварзӣ, истифодаи заминҳои захиравӣ, бунёди боғҳои интенсивӣ, ба роҳ мондани парвариши ангури нави соғдиён, ҳолати кишти зироатҳои ғалладонагӣ, саривақт пардохт намудани қарзи оби полизӣ, барқ аз масъалаҳои дигари ҷаласа буданд ки мавриди муҳокима хулосабарорӣ қарор гирифтанд. дар идомаи маҷлиси ҳафтавор раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз масъулон омодагӣ ба рӯзи рӯдакӣ, ҷиддӣ таҳлил намудани муроҷиати шаҳрвандон, вусъати корҳои ватандӯстӣ ва ба хизмати модарватан омода намудани ҷавонон, обуна ба матбуоти даврӣ барои соли оянда, омода сохтани консепсияи сабзу хуррам намудани Панҷакен ва чанд мавзӯи дигарро пурсон шуда аз роҳбарон талаб намуд ки дар ин самт тадбирҳои зарури андешанд. дар ҷаласа таъкид шуд ки сафари кории раиси вилояти Суғ Раҷаб Аҳмадзода ба шаҳри бостонии Панҷакен ва бо иштироки он кас мавриди баҳрабардорӣ қарор додани чанд иншоотҳо дар назар аст. аз ин лиҳоз масъулон бояд барои ҳарчи зудтар мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншоотҳои пешбинишуда тадбирҳо андешанд. дар хотимаи маҷлиси ҳафтавор раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз ҳозирин даъват ба амал овард ки дар сухане балки амалан бо амри дилу талаби виҷдон шаҳрдор бошанд, барои ободӣ ва сабзу хуррам будани Панҷакен кӯшиш ба харҷ диҳанд ва фаромӯш насозанд ки шиёри шаҳри мо хонаи мо суханони оддӣ нестанду онҳо ҳар яки моро ба созандагӣ, бунёдкорӣ, сабзу хуррамгардонӣ ва фарҳанги баланди шаҳру шаҳрдорӣ даъват менамоянд. аз нуқулмавону Исмоил Холов аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр. иқдомҳои созандагӣ дар шаҳру деҳотамон идома доранд. сохта мавриди истифода қарор додани мактаби хусусӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ метавонад далел бошад ба ҳамин фикр. ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجاکند بخشیده به تجلیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد مؤسسه‌های نوی تعلیمی دارای شرایط‌های معاصر تحصیل تا رفع وسعت می‌گیرد. با تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجاکند و سهمگذاری صاحبکاران، مؤسسه تعلیمی خصوصی به نام ابو عبدالله رودکی در شرفت بنای بیمارخانه کودکانه به فعالیت آغاز نمود. در مراسم گشاده‌شوی رئیس شهر پنجاکند عبدالخالق خالقزاده و دیگر نماینده‌های مکتب و معارف اشتراک نمودند. مؤسسه تعلیمی خصوصی به نام ابو عبدالله رودکی را رئیس شهر پنجاکند عبدالخالق خالقزاده افتتاح نموده با شرایط‌های آن و رفت درس آشنا گردید. مؤسسه تعلیمی خصوصی ابو عبدالله رودکی اولین مکتب خصوصی در شهر باستانی پنجاکند میباشد. مکتب از روی برنامه کمبریج عمل میکند. امسال خوانندگان صنف‌های 1
تا 3 از روی رویه روسی تعلیم میگیرند. بعد از صنف 4 از صنف 5 آغاز نموده فنهای دقیق نیز به زبان انگلیسی تعلیم داده می شود. بعد بازدید از صنفخانه‌های فنی، اتاق‌های الهیده فن‌های دقیق، میدانچه ورزشی، آشخانه و مجلسگاه در صحن مؤسسه جمع‌آمدی تنتنوی دایر گردید. همه شما اهل معارفجان شهر و دیهات پنجکند را با مناسبت افتتاح باز یک مؤسسه نو که به نام استاد ابو عبدالله رودکی گذاشته شده است و اینچنین خوانندگان خوشبخت این دبستان را صمیمانه تبریک میگویم. در مکتب نوتأسیس امروزه برای 80 نفر خواننده در یک بست امکانیت‌های بهترین تعلیم مهیا گردیده است. بنا از طرف مؤسسان خلیلوف، جاوید قهارویچ و صاحبکار وطنی مومین فضل‌الدین با مبلغ زیاده از 500,000 سامانی در مدت یک سال در زمینه بینای موجوده تشکیل گردیده است. مؤسسه مذکور از 2 آشیانه، 16 صنفخانه و 4 صنفخانه فنی از جمله صنفخانه‌های کامپیوتری، اتاق‌های الهیده فن‌های دقیق، میدانچه ورزشی و مجلسگاه عبارت میباشد. یعنی مؤسسه مذکور تمام شرایط معاصر تعلیم و تربیت را فرا گرفته است. باعث خرسندی است که در این کار خیر صاحبکاران و تاجران وطن دوست و دیگر شخصان سخاوتپیشه نیز سهم باسزا گذاشته ایستادند که مؤسسه تعلیمی امروزه یکی از نمونه آن میباشد. بنابراین با صاحبکاران بلند همت وطنی، مهندسان و ساختمانچیان و همه آنهایی که در این کار خیر سهم ارزشمند گذاشتند عرض سپاس مینمایم. پیشوای معظم ملت جناب عالی محترم امام رحمان با نظرداشت اهمیت بزرگ ساحه علم و معارف بارها در برآمد خویش و مسئله بنیاد ساختمان و انشاءات نوی زمانوی تعلیمی و فراهم آوردن شرایط مساعد برای بلند برداشتن سطح سواد و معرفت نورسان و جوانان همیشه اعتبار اولین درجه می‌دهند و ما باید درک نماییم که دستگیری ساحه معارف و غمخواری در حق نسل نورس سرمایه گذاری به آینده آبادی وطن، پیشرفت دولت، آسایش جامعه و سربلندی ملت می باشد. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان در پیام نوبتی خود به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان 26 دکمبر سال 2019 ابراز داشتند که سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان کرده شود. مکتب خصوصی مذکور ابتکار شایسته جهتی در عمل تطبیق نمودن این دستور پیام پیشوای معظم ملت جناب عالی امام رحمان بوده زمینه برای آموزش و رشد فنهای دقیق می‌گردد. طبق نقشه چاره‌بینی مقامات اجرایی محلی حاکم دولتی شهر پنجکند و تجلیل جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد مؤسسه‌های نو تعلیمی دارای شرایط‌های معاصر تحصیل تا رفت وسعت گرفته ایستاده است. در این روند در شهر پنجکند با سرمایه‌گذاری و منبع‌های گوناگون دوام 30 سال صاحب استقلالی تاجیکستان 45 بنای نوی مؤسسه تعلیمی که از آن 43 مؤسسه تحصیلات عمومی، 2 مؤسسه تحصیلات تا مکتبی و 82 صنفخانه‌های علاوگی با 9883 جای نشست ساخته و استفاده داده شده است. در فرجام افتتاح باز یک مؤسسه نوی تعلیمی را برای شهروندان عزیز و معارف پروران شهر باستانی پنجکند مبارکباد نموده برای همه شما سلامتی و برای کار تمنا دارم. سپس در نزد حاضرین مدیر مؤسسه تعلیمی خصوصی به نام ابو عبدالله رودکی اکمل منگلیقولف سخنرانی نموده و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر برای دستگیری صاحبکاران اظهار سپاس نمود. مؤسسه تعلیمی خصوصی با شرایط‌های زمانوی، تکنیک‌های معاصر تامین بوده برای تعلیم و تربیت خوانندگان بهترین آموزگاران زبان خارجی جلب گردیدند. 1+1 получится. Молодец, молодец. ادامه برنامه اطلاعاتی پیغام. در ملاقات رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده با سابقه‌داران، متخصصان و صاحبکاران مسئله احیای فعالیت کارخانه‌های صنعتی، حل مشکلات جای داشته در این سمت مورد
таҳлилу баррасӣ ва андешидани тадбирҳои мушаххас қарор гирифт. ба гузориши хабарнигорони мо таваҷҷӯҳ намоед. бо мақсади рушди соҳаи саноат, ҳаллу фасли мушкилоти ҷойдошта, мавриди истифода ва босозӣ қарор додани корхонаҳои саноатии шаҳри Панҷакен бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, муовинони раиси шаҳр, собиқадорони соҳаи саноат, мутахассисони соҳа ва соҳибкорони истеҳсолӣ дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен мулоқоти судманд баргузор гардид. дар оғози ин машварат раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин иттилоъ дод ки айни замон дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакен ба истиснои корхонаи муштараки Зарафшон дар дигар корхонаҳои саноатӣ вазъият мувофиқи матлаб нест. бояд собиқадорон, мутахассисон, онҳое ки ба соҳаи саноат сару кор доранд, таҷриба доранд, дар паҳлӯи шӯрои рушдӣ назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен қарор гирифта барои баландбардоштани сатҳи рушди саноати Панҷакен ҳаматарафа мусоидат намояд. дар машварати корӣ собиқ роҳбарони корхонаҳои саноатӣ, собиқадорони шинохта Аҳмадҷон Ёрбоев, Бобоҷон Ансоров, Мавлон Мирзоев, Хуршид Сироҷев, Раҳмонов, Умарқул Одилов ва директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Широз Аслам Ишназаров, директори корхонаи воҳидии экспедитсияи иктишофии геологӣ Моғиён Ғолиб Шералиев ба сухан баромада андешаву мулоҳизоти хешро пиромони рушди соҳаи саноат ва ҳамзамон ҳалли мушкилоти ҷойдошта баён намуданд ва аз роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, шахсан раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода хоҳиш карданд ки барои рушди соҳаи саноат дастгирии ҳаматарафа ва ҳамзамон ҷалби маблағҳо аз сарчашмаҳои гуногун хеле зарур аст. дар хотимаи машварати корӣ раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода бори дигар таъкид намуд ки барои баррасии ин масъала ҷамъовардани дастуру пешниҳодоти мушаххас мо ба масъулин ва собиқадорони муҳтарам, роҳбарони корхонаҳои саноатӣ ва соҳаҳои дахдор 10 рӯз муҳлат муайян намуда пас аз 10 рӯз дар як ҷаласаи васеъ шӯрои рушди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен пиромони рушди саноат ва ҳалли мушкилоти ҷойдоштаро ба таври хеле ҷиддӣ таҳлилу баррасӣ намуда дар ин самт бояд чораҳои мушаххас андешида шавад. барномаро идома медиҳем. дар мавзеи сайёҳии ҳафткӯл ниммарафони ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоизаи раиси шаҳри Панҷакен баргузор шуд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорони мо. дар ниммарафони ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоизаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ки дар ҳафткӯл гузаронида шуд, варзишгарон аз давлатҳои Русия, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон, Украина ва Афғонистон иштирок карданд. ин иқдом бахшида ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид. ташаббускорони иқдом кумитаи сайёҳӣ, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ва Федератсияи варзиши сабуки ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. ниммарафонро раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ифтитоҳ намуд. ҳамзамон дар қисми расмии мусобиқа муовини раиси кумитаи ҷавонон ва варзиш, қаҳрамони бозиҳои олимпӣ дар соли 2018 Дилшод Назаров суханронӣ намуд. дар ниммарафон 60 нафар варзишгарон аз кӯли 1 то 7 масофаи 21,7 километрро хеле мушкил буд тай намуданд. баъди 1 соату 30 дақиқа Азимов Самариддин ба марра расид. ҳамзамон Шамсиддинов Меҳрубон ва Давлатов Азамҷон дар ниммарафон соҳиби ҷойҳои дуюм ва сеюм гардиданд.
аз байни бонувони варзишгар бошад барот ва маҳина баъд аз 2 соату 22 дақиқа ба марра расид. ба ғолибон мукофотпулӣ дода шуд. барои ишғоли ҷои якум $500, барои ҷои дуюм $300 ва ҷои сеюм $200. маҳина баротва соҳиби $200 гардид. ҳамчунин иштирокчиёни фаъол бо сипосномаву тӯҳфаҳои раиси шаҳр қадрдонӣ шуданд. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пурзӯр намудани чораҳои зидди эпидемиологӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии COVID-19 баргузор гардид. гузориши Фирӯза Одилзода ва Хаём Ҷораев дар ин бора. таҳти раёсати муовини раиси шаҳр Шавкат Бобозода ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пурзӯр намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу панҷшавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор шуд. ҷаласаро муовини раиси шаҳр Шавкат Бобозода ифтитоҳ намуда аз масъалаҳои рӯзномаи маҷлис иштирокчиёнро огоҳ сохт. сипас сардухтури беморхонаи марказӣ Маҳмадмурод Сафаров оид ба тадбирҳои роҳандозишуда ҷиҳати пешгирии COVID-19 ҳисобот дод. дар муассисаҳои тиббии шаҳри Панҷакент баҳри пешгирии сироятии коронавирус COVID-19 як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст. аз қабили муҷаҳҳазгардонии муассисаҳои тиббӣ бо таҷҳизоти нави замонавӣ аз қабили оксигенератор 48 адад, 2 адад сехи оксигенер, 1 адад дар тавассухони шаҳрӣ ва дар беморхонаи бемории суръатӣ, дефибриллятор 3 адад, дастгоҳи нафаскишии сунъӣ 17 адад, пулс оксиметр 20 адад, кардиомонитор 18 адад, дастгоҳи сенсорӣ пошдиҳанда барои безараргардонии дастон тамғаи сафел 1213 адад, 40 адад баллони оксигенӣ таъмин гаштааст. дар соли 2021 аз аввали мавсим дар беморхонаи бемории сироятии шаҳри Панҷакент 42 нафар бемор тавбат гирифтааст ки аз онҳо 14 нафар бемор бо ташхиси COVID-19 ва боқимонда бо илтиҳоби шадиди шушо тавбат гирифтанд ва 28 нафар бемор бо илтиҳоби шадиди шушо мебошад. айни ҳол дар беморхонаи бемории сироятии беморон бо ташхиси COVID-19 бистарӣ нестанд. дар беморхонаи бемории сироятӣ аз аввали мавсим ҳамагӣ 6 нафар бо ташхиси илтиҳоби шадиди шушо, аз инҳо 5 нафар бо ташхиси COVID-19 вафтиданд. дар муассисаҳои шабакаҳои КАС ҳамагӣ аз аввали мавсим 195 нафар бемор ки аз ин 103 нафар бо ташхиси COVID-19 ва 91 нафар бо ташхиси илтиҳоби шадиди шушо тавбат гирифтанд ки аз инҳо 50 нафар зан, 54 нафар мард ва 2 нафар ҳомилдор мебошанд. аз моҳи майи соли 2021 ба шаҳри Панҷакент ваксини истеҳсоли Ҳиндустон AstraZeneca, Xitoy Sinovac ва ваксини истеҳсоли Амрико Модерн ворид гаштааст ки то ба имрӯз ҳамагӣ 46159 нафар шаҳрвандони шаҳри Панҷакент ки синнашон 18 боло мебошад ваксини зидди COVID-19 гузаронда шудааст ки 33% гурӯҳи мақсадноки аҳолиро дар бар мегирад. гурӯҳи мақсадноки шаҳрвандони шаҳри Панҷакент то ба имрӯз 27432 нафар бо реваксинатсия, яъне ки такроран гузарондани ваксина фаро гирифта шудааст ки 18.5%-ро ташкил медиҳад. гашти гузори хонагӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент ҳамарӯза 175,000 нафарро дар бар мегирад. сабабҳои асосии панҷшавии бемории коронавирусро сардори маркази санитарии эпидемиологӣ Атохоҷиев Бурҳон дар бетаваҷҷӯҳӣ, истифода накардани ниқоб ва риоя нагардидани тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ аз тарафи шаҳрвандон медонад. дар шаҳри Панҷакент дар давраи сипарӣ гашта ҳамагӣ 103 ҳодисаи бемории сироятии нави коронавирус ба қайд гирифта шудааст. аз ҷумла 103 ҳодиса бо усули озмоишгоҳ тасдиқ гардид. хуруҷи беморӣ аз санаи 18/06/2021 оғоз гардида дар моҳи июн бошад 7 ҳодиса, дар моҳи июл бошад 53 ҳодиса, дар моҳи август 38 ҳодиса, то санаи 04/09/2021 5 ҳодисаи бемории сироятии нави коронавирус ба қайд гирифта шуд. яъне бо гузарондани чорабиниҳои зидди эпидемикӣ тамоюли пастшавиро дорад. ҳодисаҳои бемории сироятии коронавирус дар шаҳр ва ҷамоатҳои деҳот
ба таври зерин ба қад гирифта шудааст. дар шаҳри панҷакен бошад 34 ҳодиса, дар ҷамоати диҳоти Моғилиён 1 ҳодиса, Рӯдаки 8 ҳодиса, ҷамоати диҳоти Халифа Ҳасан 8 ҳодиса, Косатарош 10 ҳодиса, Лоиқ Шералӣ 2 ҳодиса, ҷамоати диҳоти Ёрӣ 8 ҳодиса, Хурумӣ 6 ҳодиса, Саразм 11 ҳодиса, Сӯҷина 4 ҳодиса, Чинор 4 ҳодиса, Ворӯ 2 ҳодиса, Амондара 4 ҳодиса, ҷамоати диҳоти Шин бошад 1 ҳодиса. аз нақша бармеояд ки беморон танҳо дар ҷамоати диҳоти Фароб ба қайд гирифта нашудааст. ҳамзамон аз суханронии масъулони соҳаи тандурустӣ аён гардид ки дар баъзе ҷамоатҳо барои гузарондани ваксинатсия зидди бемории сироятии COVID-19 монеъ мешаванд. Ваксинатсия ягона роҳи гирифтор нашудан ба бемории сироятии COVID-19 аст. зино бояд корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолии шаҳру деҳот ҷоноб гарданд. Пешниҳод кард дар суханрониаш намояндаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Шоҳида Қиёмзода. дар ситод қарорҳои дахтор қабул гардиданд ва ба масъулон супориш шуд то чораҳои муассирро бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус андешанд. чӣ бояд кард то ки маҳорату малакаи коргарон пайваста ҷавобгӯ ба талаби рӯз бошад? бо дарки ҳамин маънӣ роҳбарияти корхонаи муштараки Зарафшон даври дуюми озмуни техникиро гузаронид. роҳбарияти корхонаи муштараки Зарафшон пайваста барои баланд бардоштани маҳорату малакаи кормандон тадбирҳо меандешад. Ташкили озмуни техникӣ аз ҷумлаи ҳамин гуна иқдомҳост ки ҳамасола иштирокчиёни зиёдро ба ҳам меорад. озмуни дуюми техникиро муовини якуми директори генералии корхонаи муштараки Зарафшон Вен Яфен ифтитоҳ намуда талаботҳои озмуни мазкурро шарҳ дод ва гуфт ки беҳтарини беҳтаринҳо дар ин чорабинӣ бояд пирӯзӣ ба даст оранд. ҳангоми суҳбат ҷонишини директори корхона Ҳаким Ашуров иттилоъ дод ки дар даври дуюми озмун аз 10 шӯъба 100 нафар иштирок менамоянд ва ғолибон баъди 1 моҳ муайян карда мешаванд ва онҳо аз тарафи роҳбарияти корхона ва ташкилоти иттифоқи касаба бо тӯҳфаҳо қадршиносӣ мекарданд. дар суҳбати телефонӣ аъзои иттифоқи рӯзноманигорони Тоҷикистон аълочии матбуоти тоҷик аксбардори корхона Тӯйчи Маҳмадиев ба кормандони ширкати Садо ва Симо изҳори сипос намуд ки онҳо чунин чорабиниҳои корхонаи муштараки Зарафшонро наворбардорӣ ва пахш менамоянд. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов. бинандагони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. ёдовар мешавем ки шумо барномаи иттилоотии пайғомро такроран аз ютуб канали мо ТВ Симо тамошо карда метавонед. дар ҳаминҷо бо шумо худоҳафизӣ мекунем. танисияту некном бошед. хайр.